новбаста аз гузаронидани суҳбату вохӯриҳо ва баргузор намудани чорабинию амалиётҳои мақсаднок аз тарафи роҳбарият ва масъулини шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ таи рӯзҳои охир боз чанд садамаи нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он чандин нафарон ҷон бохта, чандин нафарони дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. масалан санаи 20 декабри соли 2019 тахминан соатҳои 04:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи хова рақами қайди давлатии ТГ 392 ХВ07 Шарипов Саймуддин Наимович истиқоматкунандаи ноҳияи Рашт ҳангоми ҳаракат дар километри 167 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда бехатарии ҳаракат дар онро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада чаппа шудааст ва лағжида ба воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии ТГ 8361 SS02 таҳти идораи Мӯминов Мирзо Мақсумович истиқоматкунандаи ҷамоати хистеварзи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ки дар канори чапи роҳ беҳаракат меистод бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи хова ва мусофири дар дохили воситаи нақлиёти ӯ қарордошта Ҳакимов Ҷамшед ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта. ҳангоми дастрас намудан ба беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳристон ба ҳалокат расида. ронанда Шарипов Саймуддин ба беморхонаи мазкур бистарӣ гардидааст. ё худ санаи 28 декабри соли 2019 тахминан соатҳои 17:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Део Матис рақами қайди давлатии ТГ 9487 NN02 Исмоилов Азизҷон Умедҷонович соли таваллудаи 2000 истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен донишҷӯи бахши дуюми донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи шаҳраки навкати ноҳияи Спитамен бехатарии ҳаракат дар онро таъмин карда натавониста ба самти муқобили ҳаракати роҳ баромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатии ТГ 8795 SR02 таҳти идораи ронанда Ҷумабоев Аброр Абдусаломович истиқоматкунандаи ноҳияи Спитамен бархӯрдааст. дар натиҷа воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra аз роҳ баромада ба дарахти канори роҳ бархӯрдааст ки дар натиҷа мусофири ноболиғи дар дохили воситаи нақлиёти ӯ қарордошта Аҳмадов Муҳаммадҷон Бекзодович соли таваллудаи 2014 истиқоматкунандаи шаҳраки навкати ноҳияи Спитамен ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ё худ санаи 29 ноябри соли 2019 тахминан соатҳои 22:00 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии ТГ 5500 ST02 Шаҳрванд Ахмедов Боирҷон Раҳматович истиқоматкунандаи шаҳраки Гафурови ноҳияи Бобоҷон Гафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 227 роҳи нақлиётгарди Душанбе Хуҷанд-Чаноқ дар ҳудуди деҳаи обҷувози ҷамоати деҳоти Қалъачаи калони шаҳри Истаравшан аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба самти рости роҳ баромада чаппа шудааст. дар натиҷа мусофирони воситаи нақлиёти мазкур Ахмедова Шарофат Маҳмадҷоновна ва ноболиғ Ахмедова Дилором Боирҷонович истиқоматкунандагони шаҳраки Гафурови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан бистарӣ гардида. ноболиғ Ахмедов Шариф Боирҷонович соли таваллудаи 2003 истиқоматкунандаи суроғаи дарболо зикр гардида аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар беморхонаи марказии шаҳри Истаравшан ба ҳалокат расидааст. санаи 31 декабри соли 2019 тахминан соатҳои 15:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии ТГ 2750 КК02 Қосимов Шаҳбоз Маъмурович истиқоматкунандаи ҷамоати Ҳамробоеви шаҳри Конибодом ҳангоми ҳаракат дар километри 20 роҳи нақлиётгарди Конибодом Хуҷанд дар ҳудуди деҳаи Хамирҷои шаҳри Конибодом бехатарии ҳаракат дар онро таъмин карда натавониста ба дарахти канори чапи роҳ бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти мазкур Қосимова Гулбаҳор Рустамовна истиқоматкунандаи суроғаи дарболо зикр гардида ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. бинобар ин роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки аз мисолҳои дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ бароварда ҳангоми нишастан паси чамбараки воситаҳои нақлиёт доимо бо диққату эҳтиёткор буда
سرعت حرکتی واسطه نقلیات را از معیار مقرر شده بلند نکنند و هیچگاه گناهکاری روی دادن چنین صدمه‌های نقلیاتی با عاقبت‌های وزنی نگردند. واقعی به همه رانندگان راه سفید و بخطر خواهانیم.